دل من دیده من برای تو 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 اوهو قدر اوزی فورام صدای اشنا است. من فکر میکنم که صدای شبنم است. سلام بینندگان عزیز، این برنامه ورزشی قویتن است که منظور شما میگردونیم. در میمونی امروزه ما هنرمندی خوشتدو بانوی موفق کارمندی انسامبلی سپاری نزد وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان و همزمان майори милиция шабнами тоҷиддин. бинандагони азиз, ҳозир мо ҳамроҳи шумо барномаҳои варзишии қавитанро, яъне тамринҳои зина ба зина пешниҳод гардидаи қавитанро шурӯъ мекунем. пеш аз оне ки мо тамринро шурӯъ кунем, сараввал каме баданро гарм мекунем ва баъдан мегузарем ба барномаҳои варзишии қавитан. ای دوست فراموشم مکن یادم کن خاکستر کوچه‌ات شدم بادم کنه. сарояндаи маъруф шабнами тоҷиддин 26 декабри соли 1981 дар шаҳри ҳисор таваллуд шудааст. хатмкардаи донишгаҳдаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи мирзо турсунзода буда, дар айни замон овозхони ансамбли сипари вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва майори милиция мебошад. ягон ягон ёдам кун. нагони азиз, ман дар як расонаи хонда будам ки бону шабнами тоҷиддин бисёр шахси қавиирода ҳастанд. ҳозир шумо мегузаред, марамад як маротиба мо баданро гарм мекунем. аввал шумо оҳиста намихел саломат бошед. хоб, акнун ки барномаи варзишии қавитан барномаи озод аст, тамоми чеҳраҳои саршиноси ҷумҳурӣ омада ширкат мебарданд ва маҳорати варзишии худашонро пеш аз он пешкаш мекунанд ба ҳари бинандагон. аз ҳамин хотир ман як пеш аз оне ки мо тамринҳоро шурӯъ кунем, як савол медиҳам ба шумо. варзиши писандидаи шумо? писандидаи ман? бале. аз кадом намуди варзиш? ман ҳамаи тамоми варзишҳоро дӯст медорам ва бештар барои бадан обу тобӣ ёфтан машғул ҳастам. тенниси рӯи мизиро бисёртар дӯст медорам. беҳтарин. дидед бинандагони азиз, аллакай дард шуд. тенниси рӯи мизӣ ва дигар тамринҳоро низ тамрин мекардиянд шабнами тоҷиддин ва ин аз он далолат медиҳад ки бонуе ки имрӯз ширкат доранд аз ҳамаи намудҳои варзишӣ ба хубӣ огаҳ ҳастанд ва мо низ чунин ният дорем, тасмим гирифтем ки шумо дар барномаи мо ан ҳама маҳорати доред пешниҳод кунед. хуб, ҳастанд ягон ҳамчун тамошобин шумо ба кадом ситораҳои варзиш мухлисӣ мекунед? варзишгари писандидаи шумо шояд аз мо бошад, шояд аз шарқ, ғарб? мария шараповаро бисёр ваёи тамринҳои хуб дорад. не ки ман фикр мекунам рафаэл надал мария шараповаро мағлуб мекунад, чунки онҳо ҳарду варзишгарони бузург ҳастанд. мумкин, лекин ман бисёртар мария шараповаро. ха, шумо мария шарапова, ман рафаэл надал, ҳеҷ гап нест. хуб, чӣ хел ҳис мекунед худатонро? супи содиқ аст. наҳорӣ накардан ба назди шумо тез доида омадам. беҳтарин. дидед бинандагони кам азиз, тарак, лекин сабук аст. бе ин хуб аст. наҳорӣ накардан чи нахӯрдан аст. машқ хубтар аст. хуб аст дар баъзе ҳолат омадан тамрин кардан, лекин хай аз рӯи қоида шумо худатон медонед каме наҳорӣ карданам ба манфид аст. хуб, хубтараш мешуд дар бораи ан ҳамин бонувон, қавииродагии бонувон, ҷасорату матонати бонувон якчанд сухан мегуфтед, чунки на ҳар бону анам хел ҷасорат дорад, матонат дорад дар масалан шоу барномаҳои варзишиён ки дар толу тамрингоҳҳо тамрин кунад. барои занон, барои духтарон, барои тамоми ҳамин модарон тавсия медиҳам ки шурӯъ кардан ба варзиш ин беҳтарин касб аст. ҳар як зан бояд худро эҳтиром кунад ва барои зебогии худ кӯшиш намояд. хуб, ташаккур. озимро агар тунед камтар дигар суръатро тез мекунем, ё ба самти ақиб ё ба самти пеш.
анам хел. Анакун оста-оста суратро пас мекунем. Хуб, Шабнам, ҳозир мо суратро пас кардем. Оҳиста-оҳиста аз тренажёри велосипедорӣ мефароему, мегузарем ба дигар тамринҳои дар пеш додаи барномаи варзиши қавитан. Маромад. мо ба тамрини аввали барномаи варзиши қавитан шурӯъ мекунем. Ин дав ба масофа аст, метавонем пештар равем. Ана ҳамин таҷҳизотҳо, яъне тӯбҳо ва таҷҳизотҳои варзишӣ ки шумо мебинед, ин барои мо лозим ҳастанд. Барои чӣ? Мо як маротиба аз ҷои худ аз анамон ҷо оғоз мекунем, давида омада тӯбҳоро гирифта, дар ана ҳамин ҷои худ тӯбҳоро ки гирифтем, пойҳоро, зонуҳоро ба зонуқат ба самти ақиб бурда, аз ҷои бархиста, оҳиста ба ҷояш монда, боз ба самти ақиб давида, боз баргашта, хубтараш ду маротиба аввал иҷро мекунем, баъд дуюм давр се маротиба мешавад. Абдуравӣ, як бор шумо амин машқи худро иҷро намоед, ман тамошо кунам, баъд ба фикри ман иҷро метавонам карда. Ҳозир наметавонам. Аз ҳамин ҷоя меистам, аз ҳамин ҷоя як маротиба аввал шиштанаша нишон медиҳам, ба зонуқат тӯбро дошта, тӯбро мебардоронам хел, як, ду, ба ҷояш гузошта, хуб ба самти ақиб ҳаракат карда, хуб як маротибаи дигар ба самти пеш омада, боз тӯбро гирифта, ана ҳамин хел ҳаракат карда, ба ҷояш бармегардонам. Ман гумон мекунам барои майёри милитсия ягон мушкилие надорад, чунки аз бонувое ҳастанд ки иродаи қавӣ доранд. Шурӯъ мекунем тамринро. Хуб, мебардорем. Бинагони азиз, шумо омода метавонед ҳамроҳи мо низ ин тамринро иҷро намоед. Аз пои рост меравем, пои ростро ба самти ақиб як, боз пои чапро ду, ба замин гузошта, оҳиста медавем. Акнун ҳаракат мекунем. Як маротибаи дигар мегардем, заминро дошта, ба ҷои аввала боз тӯбро дошта, ана ҳамин хел меравем. Як, ду, беҳтарин. Як маротибаи дигар, боз ду, тӯбро дар ҷояш мегузорем. Як бор дигар ба самти ақиб, охирон маротиба мегардем. Чӣ худатон ҳастед? Тамом. Ин даври аввал. Бас. Як давр дигар иҷро мекунем. Ҳамин. Ҳаминро як давр. Ҳозир ман дар ҷараён як чизро пайхас кардам. Агар шумо масалан пеш тамрин намекардед, ба варзиш машғул намешудед, шояд ин тамринҳоро иҷро карда наметавонистед. Лекин маълум аст ки шумо пеш чӣ намуди машқ буд набуд, аллакай ба хубӣ дарк кардед, медонистед. Сабабаш дар чӣ аст? Инро чиқар шармидед? Рост, вале як чиз дигар гуфтаниам ки агар мо хеле машқҳои давом диҳем, ман дар ин барномаи шумо суруд хонда наметавонам. بگفتگو به کل بیام آشنا بیا بگانه نیستی که بگویم بیا بیا بگانه نیستی که بگویم بیا بیا زیبا باور کنید یک لذت بود، یک جوان معنی هم بود. чунки шумо сурудҳои шумо бисёр сурудҳои зебо ҳастанд. саломат бошед. хоб бинагони азиз, акнун як маротибаи дигар, як даври дигар иҷро мекунем. ҳаракатҳо ана ҳамун нафаскашии Шабнами Тоҷиддинро мо мебинем ва баъд мегузарем ба дигар тамрини дар пеш додаи барномаи варзиши қавитан. маромад. Яъне инро бардори чӣ хел аст? Ба фирам
концерти خوب است. کن اینش بردارید از این طرف. خیلی بهترین است. لیکن من هیچ چیز نمیبردارم. چی با؟ من تنها میدم به شما بانم. نه خیلی نمیشه. خب دویده نمیتونم باید. شد میرویم. بینمونه؟ نه خفیف. نه. یورو میکنیم یک جویا. و من وزن‌تر من از وزن کردم 300 کیلو کی تو با وزن‌تر گفتم. برای من خوب بود. نگو از اومده شما. تیار میرویم. یک بله. میخزیم دو بازم مرتبه یک دو توپ رو در جوی داشته تشکیل تو رو مونده برمیگردیم با سمت یخی بایسته باز یک مرتبه دیگر حرکت میکنیم خب باز یک بوری باید بوری یک دو یک دو بس است موندیم یک بار دیگر حرکت میکنیم مونده شدید خب یک بار دیگر حرکت میکنیم тамошобинон азиз خیلی که من در برنامه‌های گذشته قید میکردم معنای قویتن در همین بانوی امروزه ما شبنم تاج‌الدین аллакай инъикос мегардад قویتن معنای اون رو دارد که شخصی که با طولاری ورزشی وارد میشود و تمرین میکند و اراده استوار دارد اون شخص قویتن است من بسیار در زندگی زنی آرام طبیعت هستم نه جای هست که باز با احساسات داده میشوم احساس وارد داخل عبدالربی چی بود چیکار کردی چی لیکن والا من در طولاری ورزشی هستم این جای هست که برای من از همه جای خود را آرام حس میکنم و برای من عزیز است جای در طولار حقیقت چنین است ما رو ترک نکنید با ما باشید برنامه قویتن ادامه دارد گرچنده که شبنم تاج‌الدین هنرمند هستند بازخوان خوش‌دادو هستند لیکن اشکالی که ما در بالا قید کردیم майори милитсия аз ҳамин хотир ҳозир ман шабнами тоҷиддинро яъне санҷиш мекунам санҷиши худ муҳофизаткунӣ ман зарба равон мекунам шабнам бояд зарбаи маро дошта яъне як коре кунад ки дар ҳамин ҳолати худ муҳофизаткунӣ иҷро кунад шумо мода ҳастед ягон гуфтанӣ доред пеш аз оне ки ман ҳамроҳи шумо шумо бону ман барандаи барномаи қавитан гӯш мекунам ки иҷро кунам бинандагони азиз сарусма нашавед ташаккури зиёд ба шумо як усули барои усули иҷро кардан бинандагони азиз дар ҷараён пеш аз оне ки боз ба дигар тамрин гузарем хуб шабнам ҳамин намуди варзиши футбол ба шумо писанд аст зану мард ин варзишро дӯст медоранд ва гуфти қавме ки балешикӣ мекунанд мухлисӣ мекунанд ва ман ҳам низ аз ин чиз бетараф нестам ман лекин медонам ки шумо як суруд хондед дар бораи командаи дастаи истиқлол бале ман дар бораи командаи дастаи футболи истиқлол соли 2014 буд ба ман супориш доданд ки як суруд омода кун барои командаи футболи истиқлол ва ман инро омода намудам ва яке аз беҳтарин оҳангу суруди ин команда шуд ва бо ин суруд онҳо ба тамоми дунё чарх зада ва ин сурудро пешниҳод мекарданд яъне ки ба муваффақиятҳои назаррас ноил гардиданд бале ман бисёр хурсанд ҳастам акнун як маротиба ан ҳамон суруде ки шумо замзама намуда будед дар барномаи варзиши қавитан тамона ҷасурона бо ифтихор далерона бифахрем бо номи некаш бо ҷону дил тоҷикона истиқлол дорем мо ифтихор дорем мо истиқлол бизан гол бизан гол истиқлол беҳтарин бовар кунед аҷиб ҳамин қарсакҳо баҳри шумо мегузарем ба тамрини навбатии барномаи варзиши қавитан моро тарк накунед бо мо бошед акнун ҳамроҳи шабнами тоҷиддин мо тамринҳои интенсиви яъне зина ба зинаро боз иҷро мекунем тамрин се тамрин аст се намуди тамрин аст
бо навбад яъне дам нагирифта беистироҳат иҷро мекунем даври аввал. Баъд аз оне ки давр ба анҷом расид, баъд мо метавонем як нафасро руст кунем, баъдан боз иҷро намоем. Як маротиба ман нишон медиҳам, лекин мо якҷоя кор мекунем. Аввал ман тӯбро ба шумо ҳаво медиҳам, шумо медоред. ту бас бин. Як, ду, се. Медорам, ман чӣ кор мекунам? 5 маротиба 1, 2, 3, 4, 5 ба зонуқат нишаста, дастҳоро бардошта аз пои чап анам хел зарба ба ишкам ба истилоҳ маягирӣ мегӯянд ҳамроҳи Шабнами Тоҷиддин иҷро мекунем ва баъд мегузорем ба дуюм давр. Сабук будааст. Ду маротиба. 1, 2, рафтем приседания 5 маротиба. 1, 2, 3, 4, 5 ҳаво медиҳем. 1, бале, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хеле смешно. Беҳтарин аст. Як нафасро рост мекунем, 30 сония дам мегирем, 31, 31, 31, 10 сония дигар, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Меравем як бор дигар. Асуро бардошта. Се бор? Бале, се маротиба. Як. Меравем. 2, 3. Рафтем. Як. 2. Меравем. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Беҳтарин. Нафасро рост мекунем. Ана акнун бинагони азиз, каме мо нафасро рост карда, баъди ки тамринро пеш аз он тамринро ҷо кунем, ана ҳамин вазнҳо аст, ба истилоҳ груз мегӯянд. Вазнҳоро ба пой мустаҳкам мекунем. Ана ҳамин хел оҳиста оҳиста мемонед. Як меравад, ду, се, чор, бале, гузоштем. Меравем. Приседания, ава. Приседания. Оҳиста меравем. Як, бале, ду, се, чор, 5, 6, бас аст. Сабук мекунем. Сабук мекунем. 10 то зарба мезанем. Меравем аз пои чап. 10 то? 10 то. Рафтем. Рафтем. Як, ду, се, чор, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аҳсан. Офарин. Тамошобинон азиз, ан ҳамин тамринҳое ки мо иҷро кардем, инам бошад барои чарбҳои зиёдатӣ, барои вазни зиёдатии бадан, барои мушакҳои пойҳо. Аз нудаи тамрин ба хубӣ баромадан, мегузарем ба дигар тамрин варзиши қавитан. мо тамрини навбатии барномаи қавитанро шурӯъ мекунем ҳамроҳи Шабнами Тоҷиддин. Акнун худашон аллакай омода ҳастанд барои иҷро намудани бандпарак, яъне ба истилоҳ скакалка. Чанд маротиба мепаранд, аз худашон вобаста аст, яъне метавонанд 60, 100, 200, 300, 1000 то ҳам метавонанд паранд. Саодати Анварӣ 66 маротиба бандпарак яъне иҷро кард ва 50 маротиба ба зонуқат нишаста хист. Яъне Шабнами Тоҷиддин ман медонам аз удаи бандпарак ба хубӣ баромада метавонанд. Ҳозир мебинем чӣ қадар мепаранд ва баъдан мо метавонем ҳисоб кунему дар охир хулоса барорӣ кунем. Шурӯъ мекунанд ба паридан. Омода? Меравем. Озод. Метавонед ду по бале, бале. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 47 маротиба инам натиҷаи назаррас аст. Хуб иҷро кардан. Акнун мегузарем ба тамрини охирони имрӯзаи барномаварзиши қавитан, яъне ба зонуқат нишастан ба истилоҳ приседания. Қоида ҳамин хел аст, се намудаст, яъне дастҳоро ба пушт гузошта, шишта хистан, ё ки ба самти пеш. Ба шумо кадамош қулай аст, ҳамонро интихоб мекунед. Ин аст ба фикрам қулайтар аст, назар ба дастро ба боло бардоштан. Шурӯъ мекунем. Чанд тое ки задед, мо ҳисоб мекунем.
ман 5 маротиба аҷро мекунам, бибинед ки 10 маротиба баъдан шумо иҷро мекунед. Мешавад? Меравем. Бисёр. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 асуро фаруд мешавад 8 анамхил 9 бале 10 меравад 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 бовар мекунед на ҳар кас ин ягон таъриф нест шарт муобод нест ҳар нафар на ҳар кас омада ба анамин зонуқад нишаста хиста 20 маротиба ҳар кас наметавонад. Шабнами Тоҷиддин бонуи муваффақ ҳастанд, қавитан ҳастанд, қавирода ҳастанд. мо хушҳол шудем ки омада дар барномаи варзиши қавитан ширкат варзиданд ва ана ҳамун санҷиши устувории бадани худро пешниҳод намуданд. Аз санҷиши устувории бадан ба хубӣ барало баромаданд. Инам гувоҳи он аст ки Шабнам то ба ҳол ва оянда низ ана ҳамин формаи варзиши худро нигоҳ дошта то ба охир варзишро идома медиҳад. Аз падарашон як суруд замзама менамуданду ва баъд мо барномаи варзиши қавитанро ҷамъбаст мекардем. ташаккури зиёд барои таклиф ба ин барнома барои телевизиони варзиш. якҷаҳон миннатдор ҳастам. бо варзиш машғул шуданро танҳо фаромӯш накунед. ҳамеша омодагӣ барои худ бошед ки зебогии зан дар варзиш аст. ва боз чӣ гуфтаниям, як суруд аз падар барои мухлисони падар, барои мухлисони телевизиони варзиш. гул ба оби ҷӯй вақте ки хуморӣ мешавад, барги ҳар як ғунча чашми интизорӣ мешавад. дона донат қад кашад аз боло кайкашон, қадри одам ҳам баланд аст хоксорӣ мешавад. гул ба оби ҷӯй вақте ки хуморӣ мешавад. ташаккур. аҳсанд ба Шабнами Тоҷиддин барои як суруди зебо машқ кардан ҳамроҳи мо, монда шуданд, худро доштанд, устуворона қадам гузоштанд ва ҳатто суруд хонданд ки инам бошад бо варзиш якҷо шуда мо лаззат бурдем. бинандагони азиз, дар ин ҷо барномаи варзиши қавитан ба анҷом мерасад. ба шумо танҳо саломатӣ, нерӯмандӣ, саодатмандӣ ва хонаи ободро таманно дорам. варзиш солимии миллат аст. рустамона ҷасурона бо ифтихор далерона бифахрем бо номи некаш бо ҷону дил